салому дуруд дӯстони азиз, ҳамватанони арҷманд. Як паёми кӯтоҳе доштам ба ҳамватанони бурунмарзии мо, ки айни ҳол дар муҳоҷирати меҳнатӣ қарор доранд ва як қисми ҷудонашавандаи ин давлату ин миллату ин сарзамини муқаддаси мо ҳастанд. ҳамватанони азиз, дӯстон, бахусус он бародарону хоҳароне ки дар муҳоҷирати меҳнатӣ қарор доред, мо бояд як чизро фаромӯш насозем, ки ҳангоме ки мо шаҳрванди ҷумҳури Тоҷикистонем, тоҷикем, ифтихор мекунем ки мо тоҷикем ва аз ҳама муҳим мо на танҳо дар гӯем ки муҳоҷират қарор доштанамон, яъне ки дар хориҷи кишвар гӯем ки бо як исми муайяне ном бурда мешавем. Тамом, мо аввалан шаҳрвандони ҷумҳури Тоҷикистон ва он шиносномае ки мо дорем муаррифгари шаҳрвандии мо аст, муаррифгари давлати мо аст, муаррифгари миллати мо аст. Ва ҳангоме ки мо як амале мекунем, моро ба як номи муайяне баҳогузорӣ намекунанд. Яъне ки мегӯянд ки шаҳрванди ҷумҳури Тоҷикистон тоҷик, яъне ки шумо якояки шумо ҳамватанони азизи гиромӣ шаҳрвандии ҷумҳури Тоҷикистонро муаррифгаред. Якояки шумо миллати тоҷикро, кишвари азизи моро дар хориҷи кишвар муаррифӣ менамоед. Барои мо хоҳиш мекунам, ки зиракии сиёсиро аз даст натиҳед. дар ҳар як коре аввал нағз ақида намоед, сипас хулоса бароварда амал намоед. фикри давлатро кунед, фикри миллатро кунед, фикри падарону модарон, оилаву фарзандоне ки шуморо дар ватан, дар сарзаминатон, дар хонаи худ интизоранд, фикри онҳоро кунед. ва ба суханони бофтаву сохтаи фитнагарон, яъне ки хоинони миллати мо, ки берун аз кишвар истода ба мо сангпартоӣ мекунанд ва мехоҳанд ки ба ин сулҳу суботи мо, ба ин тинҷу оромию ба ин ҳама зебогии сарзамини муқаддаси мо вайрона биёранд. яъне ки ҳамин хеле як кӯшише мекунанд ки халал расонанд, ҳамин зиндагии осоиштаи моро ки мӯътадил аст халал расонанд. ва чӣ хеле ки диру шумо дидед дар сайтҳои иҷтимоӣ биромад, Тоҷикистон дар мавқеи сеюм аст дар байни давлатҳои ҷаҳон, яке аз давлатҳои боамнтарин, яъне ки аввалан бо хости худованди бузурги мутаол ва баъдан бо шарофати бузурги пешвои муаззами миллат ин сулҳу субот, ин ваҳдати миллӣ эҳё ва пойдор гардидааст ва ин тинҷию амонӣ осудагиро ба мо шаҳрвандони ҷумҳурӣ фароҳам овардаанд. мо онро бояд ҳамчун як гавараки чашм нигоҳ дорем ва бояд шукргузор бошем, аҷргузор бошем ва ба ношукрӣ роҳ надиҳем. барои ҳамон хоҳиш мекунам, ки пеш аз як амалеро кардан ё як афродеро пайравӣ кардан, шахсияти ҳамон афродро аввал муайян кунед, фаҳмед ки ҳамон одам ки аст. шумо худатон медонед ки ҳамин шахсое ки ҳамин афродое ки хоинони миллате ки имрӯз бо тариқи сайтҳои иҷтимоӣ муроҷиат мекунанд, чӣ хел суханронӣ мекунанд, чӣ хел фикрронӣ доранд. ҳаминаш кифоя аст ки баҳотием ки ҳамон худашон ки ҳастанд. кадом одами солеҳ давлати худро, ба давлати худ, ба миллати худ хиёнат мекунад. шумо худатон хулосаи худатонро бароред.
боқӣ ба якояки шумо бурдбориҳоро таманно дорам тани сиҳату дили беғам дошта бошед ва бигзор тоҷикистони мо таҳти сарварии пешвои муаззами миллат ҷаноби олии муҳтарам эмомалӣ раҳмон фарзандони миллат ва ҳамаи мо дар сулҳу пойдории сулҳу ваҳдати миллӣ осуда бимонем. Зинда ва саломат бошед.